сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба муҳайё намудани шароити мусоиди зиндагӣ ба ҳар як шаҳрванди кишвар равона карда шудааст. аксарияти аҳолии тоҷикистон дар шаҳракҳо ва деҳот умр ба сар мебаранд ва ба хизматрасониҳои алоҳида дастрасии кофӣ надоранд. як масофаи 1 километр аз чашма мевардем. Ким кӯдак мерафт саҳар фақат диабет бегада ярес об меомад. мо ай духтур ай ҳама чи хаймо танқисӣ мекашем 10 километр ё 15 километр мерем. мо ба кая бемор мешан мо динам хел ҷудо азоб аст. раҳи мо ҳам дуро ҳам камтар душвортар аст. азбаски роҳ асфалтпӯш нест ё ин ки санг вай сангфарш кардагӣ нест. аз ҳамин сабаб камтар душвортар аст. насосо кӯнда буд хай агар ҳамин насосо як рӯз кор кунад гуфтам мумкин дар рӯз таъмир бимеистод ба ин насос. мо фақир када алигҷоҳо рафта об гироҳ меомдем. ҳалли мушкилоти аҳолии деҳот бе иштироки давлат имконпазир аст. ҷамоат аввалин зинаест ки сокинон бо мушкилиҳои худ ба он муроҷиат менамоянд, вале ҷамоатҳо на ҳамеша имкон доранд ба онҳо кӯмак расонанд. ҳама корҳои шаҳрвандони мо аввал ба ҷамоат муроҷиат мекунанд ва агар ҳамин масъалаҳои баёнро мо ҳал карда тавонем агар бисёр хуб мешавад. лекин дар ҳолате ки баъзе масъалаҳоро ҷамоат аз удаш баромада натавонад бо органҳои болоӣ дорем онҷо муроҷиат мекунем. мардум ба мо проблему муаммоҳои ҳалшавандии худро мегӯянд, вале мо сад афсӯс ки аз кам буҷа доштан онҳоро на ҳамашро иҷро карда метавонем. дар ҷумҳурӣ фаъолият дар самти рушди маҳал ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии шаҳрвандон новобаста аз ҷои истиқомат ба роҳ монда шудааст. бо мақсади пешбурди ислоҳот дар низоми идоракунии маҳал, ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии маҳаллӣ, мусоидат дар рушди баробари минтақаҳои кишвар, кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуд. бо назардошти мубрамияти баланд бардоштани нақш ва мақомоти худидоракунии маҳаллӣ ва ҳокимияти маҳаллии давлатӣ ва таъмини рушди мутавозини минтақаҳо дар стратегияи навбатии миллии рушд ки барои давраи то соли 2030 таҳия шудааст, як фасли алоҳида дар мавриди рушди минтақаҳо ва нақши идоракунӣ дар ин минтақаҳо бахшида шудааст. лоиҳаи USAID оид ба идоракунии маҳаллӣ ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар фароҳам овардани дастрасии аҳолӣ ба хизматрасониҳои аввалин дараҷа, баланд бардоштани нақши ҷамоат дар ҳалли масъалаҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта ва дастгирии ташаббусҳои маҳаллӣ мусоидат менамояд. The primary challenge for USAID's local governance project is to leverage the successful work to date in pilot Jamaats to scale up the implementation of local reforms and enhance the capacity of sub-national governance to deliver better local public services across the country. In order to meet this challenge, our team provides continuity of previous USAID's achievements in the field while bringing new local governance leadership that adapts and applies innovative and tested development approaches to the Tajik environment. ҷамоатҳо усулҳои муосири омӯзиш, ташкили хизматрасониҳо, ҳалли масъалаҳои сатҳи маҳал дар якҷоягӣ бо кумитаҳои маҳалла ва ҷалби интихобкунандагон ба қабули қарорҳо бо шавқ истиқбол менамоянд. бо раисои шӯрои маҳалла ва аъзои он бисёр наздик шудем. баъд зеро ки ҳамин мушкилотҳое ки байни ҳар як маҳалла доир мегардад, мо бо якҷоягии мардум, бо якҷояи аҳолӣ ҳаллу фасл карда истодем. рӯзи душанбе маҷлиса мо ҳай ҳамин маҳалланда чизе камбудӣ бошад ҷамоат беам рафта ҳамон масъалаҳое мемонанд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мушкилот ва хоҳиши ҷамоатҳоро барои ҳалли масъалаҳои маҳаллӣ дарк намуда чораҳои мушаххас меандешад. соли 2013 бо супориши роҳбари дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дастгирии оҷонсияи рушди иёлоти муттаҳидаи амрико дар ҷумҳурии тоҷикистон гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд ки ба хотири пайванд кардани ба нақшагирӣ ва ҷараёни бюҷетикуниро дар сатҳи зинаи аввали мақомоти худидоракунии маҳаллӣ дар сатҳи ҷамоатҳо бояд роҳандозӣ менамуд. гурӯҳи корӣ дар доираи фаъолияти худ барои татбиқи муқаррароти банди 10 қонун дар бораи мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот як қатор корҳоро ба сомон расонд ва пеш аз ҳама дар доираи андӯхти таҷрибаи мутараққии кишварҳои пешрафта санади меъёрии ҳуқуқие таҳия карда шуд ки дар доираи он ба тариқи пилотӣ фаро гирифтани 4 ҷамоатро дар 4 минтақаи гуногуни ҷумҳурӣ ва ташаккул додани бюҷети ҷамоатро барои амалӣ намудани вазифаҳои ба он вогузор шуда
пешниҳод кардааст ва айни замон санади меъёрии ҳуқуқи мазкур дар баррасии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад ва умед дорем ки пас аз баррасии ин натиҷаи 4 ҷамоати пилотӣ мо метавонем дар мавриди истифода бурдани чунин механизм барои ҷамоатҳои боқимондаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ қазоват кунем. як маблағи ночиз ҳам бошад агар дар ҳамон байн мо ҳамчун раиси ҷамоат бигем ки фалон корша мо ҳам иҷро мекунем, он вақт албатта нафузи ҷамоат хеле беҳмисат боло меравад. боварии шаҳрвандон нисбати ҷамоат зиёдтар мешавад.